Айгу-тигу тд мекунам, мандалагу тд мекунам, шакаровд мекунам, қурутобд мекунам. Биё, бахту бародар азиз, бахту ман барнома мер гӯш Не, не, бай гӯш ки, ба- бародари азиз, гӯш гӯш ки, намеша бародар. Дигар каду намегирад. Биё, бахту. Э, гӯш ки, аб- Э, гӯш ки, одамгарӣ надорӣ. э, гӯш ки мара. Гӯё ки Гулдонабону зани дуюми шумо шудааст, бо шумо муносибати ошиқона доштааст. Yo'q, конечно. Ҳамин қадам сар кард Абдулло, намечито овардам и как шабхи дигато овардам, ҳала ҳамон маърака ан ҳамин. Сирите фоши. Сири ман фош шуд. Аяни намуд хеле доира шакл шам буд, тавлак шакл. Э, бара гум шай, бахту, одамгар надорӣ. Не, ман чӣ Биё, ра- бародар, бахту, илтимос. Мехоҳад. Рӯйхати занора. Рости гап, хонамра дыз аз, гуфт: «Бародар, пула як чиза». Гуфтум: «Не, пула на чиза, нона». Э, гуфт: «Ту девона шидаги, айба намедонӣ?» Гуфтум: «Не, ака, нонаи мара дизӣ кардам». Салом, бинандагони азиз, мухлисони савту наво. Барномаи «Чеҳраи ошно» аст, тақдими шумо аз сомонаи «Тоҷикон Груп». Audio Jungle. Ёдовар мешавем, ки шарики барномаи мо ҳастанд ширкати дорусозии «Софсавдо». Агар шумо худро фарбеҳ ё хароб кардан хоҳед ва ё мӯи сари шумо мерезад ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати «Софсавдо» муроҷиат кунед. Боварӣ дорем, ки бемории шумо шифо хоҳад ёфт. Ва бинандагони азиз, меҳмони навбатии барномаи мо ҳастанд ду тан ҳунарманди воқеан ҳам шинохта, ду чеҳрае, ки имрӯз боварӣ дорам, ҳамагӣ эшонро мешиносанд. Ҳунарманде, ки бо таронаҳои шӯху рақсии худ дар як муддати кӯтоҳ тамоми мардумро ба худ ҷалб намуд ва ситораи Ютуб ҳам шуд ва ба қавли аксари мухлисон наворҳои ӯ Ютубро кафонд, Қадами Қурбон, ва ҳаҷвнигори шинохта, ки дар чандин филмҳо ва намоишҳо ширкат варзидааст. Боварӣ дорам, ки ҳамаи шумо бо ин нафар ҳам ошно ҳастед: Абдуллои Тоҳирӣ бо тахаллуси Буҷукхан. Намасте. Сараввал меҳмононро ба студия, ба барномаи «Чеҳраи ошино» хушомадед мегӯем. Саломат. Саломат бошед, бародари азиз. Мебинам, ки ҳар дуи шумо саломи ҳиндугӣ дода истодаед. Аз Ҳиндустон омадед, чӣ? Yallah. Рости гапа бигӯм, ҳами Ҳиндустона нағз мебинем да, бисёр ҳунармандои хуб доранд ба он. Не, охи хак мара ку пӯсту монандӣ мекуна. Хайтра чӣ? Хоб. Саломат бошед, бародар. Бори дигар меҳмононро хушомадед мегӯем. Азор раҳмат. Ва бинандагони азиз, мо хеле кӯшиш кардем, ки бо ҳунарманд Қадами Қурбон тамос гирем. Бовар кунед, бо ӯ тамос гирифтан барои мо хеле мушкил буд, душвор буд, аммо мо ӯро пайдо кардем ва фикр мекунам, ки аз роҳи дур тай карда Душанбе омадан, хеле хаста менамоянд. Бале, бале, бале. Абдурахмонҷон, хеле ки хай худат медонӣ, ки деҳаи мо баъди мисол деҳаи мо сайёраи Мериха ҳам хелат 1000 метр усу. Аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин. Ова, хонаи мара да баландида, баъди хонаи ман сайёраи Мериха, баъд буд мешавад замин. Ба ҳамин буд мешавад. Бисёр роҳҳои хуб дора, ҳош ранги пайраи тақдир ҳастанд. Фақат сари поворот, поворотҳо чӣ хеланд? Пайраи тақдир. Гардишҳо. 18 поворот ҳисоб, ҳам поворотҳои мо масъала иқча наёб. Роҳ таъмир нашудааст? Не, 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 оли бо суруд дорум, бо дар бораи ҳамун раҳ. Ме ақаллан ҳами мехлафат мегуфтан, хун заправкаш ҳами. Ин сухан дар бораи сари поворот рафт. Мехостам пайдошавии ҳамин сухан аз чӣ буд, ки маҳз имрӯз, ба қавле гӯем, ҳамин сухан дар байни омма муд шудааст? Сари поворот пайдошавиш дар як ки мо, рости гап, бисёртарам хеле шаб рӯз дар сафарем, дар ҳаракатем, дар думби нонковием, қати насоибов, қати аз пайи ризқу рӯзӣ. Ова, ова, қати Насраҷон ду нафара ҳам қанун мекӯем. Ана ҷое ки мерем, бисёр садамаҳо дар сари поворот мешавад. Як И таъкиди ман нисбати шофёрое, ки ҳамин сари поворот да эҳтиёт Эҳтиёт кунед. Кунед. Махсусан- Шумо айдагирӣ нарен. Хела Махсусан ҳунармандон, ки бештари вақт тӯйдан шабона нарен. аз тӯй меоянд. Мо фикри ҳамура мекунем, як баъд қишлоқ мо мажда поворот охе барои ҳо мо калама бисёр меҷимонум, ай сари поворот бисёр будан. Саломат бошед. Бори аввал бо кӯмак ва дастгирии кӣ ба Душанбе шаҳр роҳ ёфтед? Яъне ки шуморо дастгирӣ намуд, ки ба Душанбе биёед ва ҳунару маҳорати худро ба мухлисон, ба мардуми тоҷик намоиш диҳед, ки воқеан ҳам шумо метавонед, ки дар қатори дигар ситораҳои тоҷик маҳбубу машҳур шавед? Ки аввалш, якамаш, ки дасти Худованд худаш дай. Ҳама мегӯям, беродагии Худованд хас рӯи ӯ намебарам, хел аста. Мо мисол аз соли 86 гуфта будам, бо ина бо такрорам шава мегӯм, мо ҳами димби ҳами санъат мондаем. Не ки гуфтум ку, инами калиши қоқақ агар реклама надошта боша, ҳеч ка ӯра намешинасад. Не ки хай, мо ҳамун сол, ҳамун кай ки Худованд розигӣ шадод, ҳамун вақт, ҳамун соҳат ту ба ҳамун раҳ меравӣ. Не ки ҳамун дар насиби мо ҳамун соли 2015 15. бо ёрдами бародармон, ана Олимҷон Давлатов, ки бародармон буд, мо якҷо ҳам ҳамсинф будем, ҳам якҷо хизмат кардем, ҳам якҷо ҷураимон бошӣ тӯй мерафтем. Ӯ ака дастгиримон кард. Ана кай шеър гуфтанӣ бародаре, ӯ дастгиримон кард. Ана Тоҷиддин гуфтанӣ камера, акай Суроб камерачи ай шаҳри Кӯлоб. Аз студияҳо кӣ дастгирӣ карданд? Студия ҳам съёмка камера. Ҳунарманда то навораш набирояд, уна намешиносанд. Охо, ӯ ҳам съёмка да акай Суроб буд, ай Кӯлоб. Ана Тоҷиддин ай чи, ай Муминабод. Хато накунам, сабти тӯёна буд, а? О, сабти тӯёна аввал ҳамчун ҳамҷо сабт кем. Ана хай, хости Худованд худаш ки буд, дигар дар дили мардум кашишид. Бо даи байн вақте ки ҳам записи мо биромад, бо оно бародармон барнома ташкил карданд, ака Ёдгор, агар бишносед, дар лави санго суҳбат кем. Бале, бале, дар Баъди Ютуб. ӯ касо, баъди ӯ касо, ана ин бародармон Ҷонибеки Мурод Ҷонибек. ба ман занг зад, ки бародар Қадамшо, ман шуморо дастгирӣ мекунам, биё, шумода ман як клип подарка мекунам. Хай, Худо баракат шуда, ина ёрдам дод, сабт кардем. Ина пешниҳод кард, сухани гуфтагиш на гуфт, ки ман ба Наврӯза, гуфт, ҳамин чиза пешниҳод мекунам, пешкаши мардум. Хай, дидам. Суруд, тамоми хароҷоти суруд, сабти клипро ҳунарманди машҳур Ҷонибек Муродов иҷода акай Шарофдин аранжировщик буд. Шароб Шакарӣ. Туҳфа буд. Туҳфа. Иломи Шакарӣ, шоире ки суруда навистаги, туҳфа буд. Боқша акай Ҷонибек кард. Хай, бо маслиҳати якдигар кем, ана Шарофдини, ана қатӣ ки оҳангу суруда кан, дигар шумо марда кард. Хай, пешниҳод кардем, ба мардум писанд омад. Сабти суруд ва умуман Ман клипи миннатдор иш қилиб, ки аз хай, ками чизе Ҷонибек ки Муродов. мефаҳмад, нафаҳмад, ҳама ин бародаро, ки ин ҳама хакия мусулмон, ки ҳама ёрдама дод, бояд ки аю та миннатдор бошӣ. Худо баракат шумота ба ана хости дилшон, чизе ки хоҳонанд, Худованд ба ҳамон хости дилшон бирасонашон. Мега, ҳар ки ханда тими хастаро давом шай, ҳеҷ шодӣ нест дар ин ҷаҳон. Дӯстиро ҷустуҷӯ дориму бар сари нафси худ амири мардӣ, некӣ наравад аз дили Абдулло ҳаргиз. Эй дӯсти азиз, мара хабаргирӣ буд. Бисёр мисраҳои хуб гуфтӣ, не ки сарфам нарафтем ахирша. Ҳама дар шарте, ҳама сарфам ра и хела ки Як ҷаҳон маънӣ доранд, як ҷаҳон маънӣ доранд. Ҳамаи маънӣ як нами як калимаш, медони, дунёра маънӣ дорад. Шар нест, ки бо ай ҳамаи мо хуш кунем, вақт дар кора, вақт камай, барои ки ози худ маърака даем. Пешниҳоди дуэт хондан бо бонуи ҷавон Мино. Аз ҷониби кӣ буд? Он кас ба шумо пешниҳод карданд ё ягон продюсер? Баҳриддин, Баҳриддин Сабурӣ. Баҳриддин Сабурӣ. Омадам, хел пешниҳод кард, ки ана бо ҳамроҳи Мино як дуэт хондан дар кор. Ҳамуч хеле мардак, ҳамун гап нест. Маблағ талаб накардӣ? Не, ҳаминам зинда ва ҳаёт ҳамун одам гуфти гапҳо, ақаллан нагуфтемш, ки як ҷурабак мон бихарам. Гап не, мегӯянд, ки ин хеле да гулак вақте татайпопо мекунад, худаш магазин рафта пишок мишок харида наметавонад. Мо шин татайпопо будем, ҳам хел буд. Мегӯянд, ки сум бите, оврӯ бихар. Хеле мо ҳамин ҷумлаи мо як ду ки ҳурмату иззатат кард, ҳамун худаш сум мешава, мияд. Гап давш нест, сум бите, оврӯ бихар. Дуэти мазкур аз ҷониби мухлисон хуб пазируфта шуд ва баъд аз он дуэти дигар сароидед бо ҳаҷвнигор Ҳасани Чилла. Пешниҳод аз ҷониби шумо буд ё аз худи Ҳасани Чилла? Ҳасан Чилла пешниҳод кард, гуфт, ки акай Қадам, ман суруда тайёр кардам, биё, ай назар бигзарон. Амира гуфт, ман ҳамаша тайёр кардам, бихонем. Ман гуфтам, хай, гап нест, сухани шумо рад нашава. Хайр, ҳамун гирифтем, рафтем, сабт кардем, пешниҳод кардем, ками чи хел қабул кунад. Ва дар сомонаи Ютуб мо дидем, ки як ҳунарманди шахсан барои ман ношинос даъвои он дорад, ки гӯё ки суруди «Малика кушти боботаам» хел суруд доред, гӯё ки моли он кас будааст ва шумо ин таронаро аз ӯ дуздидаед. Оё ин рост аст, ки суруди «Малика кушти бобота» суруди дуздӣ аст? Малика надошт ягон чиз. Ира як ҷо даштем, ира акай Сафар мехонд. Як ҷо даштем, хехон санъаткори хелая. Ма гуфтагим, и бо мегум, ранги ҳамин занбур, ки сарсари гил фир мегарда, шира ҷамъ мекуна, меёра, дар рамка метака, баъд занбургон кашатш мекуна, чи асал мереза, намо ай. Охи, хай, ма ая ҷоя гам меқапи, ая ҷоя чи меқа. Охи, дуздӣ мега, дуздӣ гиргӣ мекунӣ, рӯзам мегзаронӣ. Охи, мо сухани ӯро ҳамаша нагуфтем, ҳамон қаша успеть кардем, гирифтем, ҷумаи дигар шайхимон кушкем, бирафта, охи. Яъне сурудро шумо такмил додед? Шуримулиш кем, ҳамоли тахта меяй завод, ин ақида я мардак ба ақл анаҷуба тахта меяй завод, пеши усто ӯ фигура намеяд, тайёр намеяд, ку усто мегира, зиёдчия мебара, иҷаша кандакорӣ мекуна, исусунаш мекуна, метроша, мехирошаш, уна мешавад диван, кресло. Болошта шумо мешинед? Ҳова, ту гап зан, бача, мои ори хаб кай, ҳамаша мира мега ту. Оре, давоми. Яъне ки ҳамин суруда Суруда ҷура. Хеле ки ҳамин хамира мехели нон мепад дар чакдон, тайёр кардем. Муриш кем, ова, шуриш кем. Ва ба андешаи шумо, аз ҳамин чанд суруде, ки пешниҳоди мухлисон намудед, дуете ки бо Мино, дуете ки бо Ҳасани Чила, суруде ки Ҷонибек Муродов барои шумо омода карданд ва суруди «Малика кушти бобота» ва дигар таронаҳо, ба андешаи шумо, кадомаш шуморо бештар миёни мухлисон машҳур намуд? Хай, ҳамки хеле ҳамин ҳамамон оила дорем, фарзанд дорем. Дар оила фарзанда наметонем бигем, ки эй, наиш мада маъқул неста, уш кишинишна, ишта сумка бихарам, ушта не. Модар ранги фарзанда, суруд ҳамаш мода ягай. Не ки хая ҷоиш намера, ятш мега сари поворот а, ай Ҷонибеки Мурод, сари поворот а. Ай умираю, ай киштими тавта мега, дигарш намера, «Малика кишти бобома». Ва ақидаи ман як ман хотиррасон мегӯям, ҳамин суруди «Малика кишти бобота» хеле шуморо шӯравар кард. Не, ман ҳамаша қабул медонам. Ҳамин суруди «Малика кишти бобота». Ва Маликара бисёртар чӣ мекунам. Худро имрӯз дар ҷодаи санъат ситора мешуморед? Не, ма аму одами ситора питораша ман намефаҳмам, аму. Чун бо як ҳунарманди ҷавон суҳбат доштем. Гуфт, ки дар Ютуб сурудҳои ман Ситора ранг ман тасия мешавам, ситора вал ман. Як ҳунарманд гуфт, ки клипҳои ман дар Ютуб аз миллион просмотр зиёд доранд, ман звезда, ман ситора ҳастам. Шумо ҳам метавонед худтона ситора бигӯед? Хеле. Хо, як таъриф кунӣ, ин калима ки ман худам ситора ҳастам. Қадам ба фикр ман як инсони заминӣ аст. Ситора нест, ма қадам. Қадам як инсони заминӣ аст, инсони мо хоксор аст. Заминем. Ина нигоҳ, ситора тори осмонда, қадам тай пода. О, инсони заминӣ аст. Яъне шумо ситораҳои заминӣ ҳастед. Замин, хоксор. Бале. Ҳама через ман ра мегарда, мерава, кору шабуд мекунам. Хоб, чун бо як ҳунарманди бону мо барнома доштем, суҳбат доштем ва барномаҳо низ дар ин самт таҳия шуда буданд дар сомонаи Ютуб, Гулдонаи Алиёрзода, ба он суол доданд ва ҳатто овозаҳо низ буд, ки гӯё ки Гулдонабону зани дуюми шумо шудааст, бо шумо муносибати ошиқона доштааст. Воқеа кашида. Воқеа наздик як сол мешавад, ки дар сомонаҳои Ютуб ҳамин иттилоъ давр зада истодааст ва худи Гулдонабону дар барнома қайд карданд, ки бо шумо танҳо ҳамкорӣ доранду муносибати ошиқона надоранд. Ана ира ки парфта, ки ӯ зани ман? Овозаҳо миёни мардум паҳн Салому шудааст. алайкум. Ва Гулдонабону инро рад кард, вале аз як манбаъ мо иттилоъ пайдо кардем, ки гӯё ки шумо чанд маротиба ба хонаи Гулдонабону рафтаед, ҳатто шаб бо ӯ истодаед. Гап зад. Кӣ мегуфта ҳамин? Санъаткор кишиди, гирди шумо овозаҳо мешавад, ҳангомаҳо Рост ша бугӯ. мешавад. Рост ша бугӯ, Қадамҷон, ҳамҷаша рост бугӯ. Ҳамун қатъи ҳамун гулаи ғариб, ҳамо ягон чӣ надорем, рақобата чи? Муносибати Муносибат, муносибат. Муносибати ошиқона надоред? Надорем. Надорем ова ҳамун. Қадам худаш дил надорад, қадам худаш. Мо ина дар Ёвон консерт ба якҷо баромад кем, якҷо баромад кем. Хай, суҳбат мекунам, ака сол нағз эҳсоса. Ака гуфти гапҳома дар қишлоқ, ман чӣ медонам дар ин шаҳр чӣ гапи чапай. Ман медонӣ, ки тари интернет будам нестам, дар даруни интернет ҳам нестам. Шумо дар ҳамин даруншин дарак шадорем. Ва ӯ ба мухлисон ваъда кардааст, ки бо шумо дуэт мехонад рӯзҳои наздик. Анаиша ман дарак надорам. Яъне то ҳол намедонед, ки бо шумо он кас дуэт хонданӣ аст? Аз пеши худ овозаро бофтааст, шояд мехоҳад аз шӯҳрати шумо истифода барад. Баъд тайёр кай мега. Дуэт мега тайёр Шумо кардам. розияед барои суруд хондан бо Гулдона? Таклиф кунад, шумо қабул мекунед? Хай, ма гӯш кун, ма як мардаке ҳастам, ки ма санъаткорам. Ҳамин кӯшиш мекунем, ки мега, ки хубӣ кар наметавонӣ, баъдӣ накар. Хеласта ҳайдастмумагира хати любой таш муши дастмумагира ёрдама хизмат мекунам. Аки таре бугӯ, ки дига ҳей. Движение ва Не, не, движение не, каду бало э чи. Бача ё бародари азиз. Ба мендаам тра таъриф кунӣ, ҳам хе продукта қимати шуд. Ва бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки шумо барномаи «Чеҳраи ошноро» аз сомонаи «Тоҷикон Груп» тамошо карда истодаед. Бинандагони азиз, суҳбати худро бо каду идома медиҳем. Э, марда, э, ҳа, бача, бигардонуш. Меҳроб. Бигардон, э, бигар. Бубахшед, Э, бубахшед. марда, Бо бигардон. Абдуллои Тоҳирӣ, яке аз Як қарса. ҳаҷмнигорони шинохта. Номи шариатиш гирифтӣ. Ҳазор Номи раҳмат, шариатиш саломат бошед. продукта. Ба мо гуфтанд, ки ба Абдуллои Тоҳирӣ каду гуфта муроҷиат кунед, хурсанд мешавад. Абдураҳмон бародар, илтимос. Чун шумо аз каду қибоб ҳастед, биёед, суҳбатро аз ҳамин каду оғоз мекунем. Рокай зард Биё. буд, Бахто. халал. Бародар азиз, бахто, ман барнома мер гӯш. Не, не, гӯш ки, ба Бародари азиз, гӯш гӯш ки, намеша, бародар. Дигар каду намегӯям. Биё, бахт. Э, гӯш ки, Э, Абдулло, э, гӯш ки, одамгарӣ надорӣ. э, э, гӯш ки, мара иҷаза бишёли, ҳами ба лаҳҷаи лотинӣ гап зан наметавонӣ, акай баранда. Хӯрокаи зард гуфтан дар кор анаи бо Гӯшти бузи зард мешавад. Хеле хеле гап за, бародар, Ана илтимос. мехоҳем, ки хеле ки дар дарунаш донак дорад. Бале, гӯште ки дар дарунаш донук дорад. Мехоҳем атрофи ана ҳамин суҳбат кунем, ки пелоз намешавад, чиз ябиш не. Бале, пайдоиши ҳамин чиз аз Ранги куҷо харбуза манша гирифт? Хеле тавла буд. Саравал. Мазаш дигар аст, а? Саравал, салом алейкум ба ҳама дӯстон, ба ҳама ҳамон дӯстони бинандагони моро мебинанд, мешунаванд. Баъд аз он як чиза қайд кардан ҳастам, ки ами рости гапа бугум, ами қадама мебинам, мазам мегирезад. Ба чӣ хотир? Ҳамун салафае ки ҳамин калимаи ҳамун номи ҳамун хай ҳамон чизи дӯстдошта. Рости гап, ҳамин бародари азиз бисёр ҳунарманди хуб аст. Дар як маърака ҳамин хел вохӯрдем ва дар ноҳияи Данғара, яъне ки як ҳунарманди шинохта, Зубайдуллои Саидшоҳ, ҳамун тӯи маърака дошт. Рости гап, ман дар ҳамон ҷо ровӣ будам ба ҳайси диктор. Ҳамин қадамро овардан, ҳамин дидимаш, мазам гирехт. Вақте ки қадам суруд аз сар кард, суруди беҳтарин хон, баъд аз он ҳамин Нозим Рекорд, агар як бародари азизи мо аст. Ман дарам надоштам. Шумо дарам ҳамин омаду пеши қадам: «Қадамҷон, хизмат барои шумо омода ҳастам». Ҳамин қадам сар кард: «Абдулло, намечито овардам и как шабхи дигат овардам». Ҳамон маърака ан ҳамин сири ту фоши. Сири ман фош шуд. Рости гап, ман Абдураҳмонро бисёр ҳурмату эҳтиром мекунам. Ман ҳамин сирро мегӯям ба чӣ хотир? Ба хотири мухлисонам, ба хотири ҳам мухлисоне ки маро дар тамоми ҷо мебинанд, бо ҳамин хел: «Э, бародар, мана мо аз Гибразен овардем як мошин, бародар, хунада ҳамин хел таом пухтем, биен, марҳамат». Капус чӣ бай, капус? Ташкили рости гап, ман ҳаминро имрӯз ҳамин сирро мегӯям. Сабабаш чист ки ман дар ҳамон чиз, яъне қибоб ҳастам? Буҷухан омода аст ки сири худро фош кунад. Агар омода бошад, ман ҳаминро дар муддати кӯтоҳакак, 1-2 дақиқа вақт мегирам, мухтасарак. Ман рости гап, ба се-чор ҳамин тӯйдор омад наздам, гуфтам: «Бародар, шумо диктор, ровӣ ҳастед, марака заказ». Ман қабул кардам, як панҷ шаш маракаро гирифтам, анакин залог меган, ҳам маблағҳоро гирифтам. Аз ҳар кадомиш 150 суму, 200 суму намехел, 1000 суму дар киса. Баъд тарафи Дашти Ҷум рафтам. Дар Дашти мо хона дар дорем, падару модарам. Рафтам, хабар гирифтам хонаи падару модарам. Хай, бисёр онҷо боду ҳавои салқин. Баъд ганумдарав мешавад. Ман гуфтам, як ёрдам кунам. Рафтам, ганум даравидам аз сар то соати 10-11, гурусна шудам. Баъдам як қишлоқ, қишлоқи деҳаи Хавза, ҳамин бисёр деҳаи хуб аст. Ҳамон ҷо рафтам, хонаи тағам, яъне ки бародари модарам да. Рафтам ки дар ҳамон ҷо як кати калон, ҳамин дег ба ҳамин хӯрок пухта истон. Ман гуфтам ки ҳамун духтарак, гуфтам ки: «Хоҳарҷон, ҳамун хӯрок тайёра?» Ӯ ки: «Тайёра, акай Абдулло, бишӣ, мо барои шумо ҳамун хӯрока меорем». Рости гап, дар ҳамин муддат чанд бор ҳамин тӯйдоро занг заданд ки: «Акай Абдулло, 2 ҳафта пас маъракаҳо сар мешаванд, омодаем?» Ман гуфтам: «Ман омода ҳастам, хизмат мекунам». Хай, таомо овардан, бисёр ҳамин дег дар ҷӯшида соз, шир қати ҳамун чиз, шир қати ҳамун э, биё, Абдураҳмон, биё, бародар азиз, ҳамун шир қати, раҳмат, ҳамин шир қати ҷӯшида соз, як тавақ да овардан. Ҳамин, бовар кунед, ҳамин хел дидам, ҳамин худам гурусна. Бародари азиз, биё, бародар, биё, гап занем, бародар, гап. Ҳамин овардан, рости гап, баъд аз ҳамун оба шир қати, аз обаш ярда хурд хӯрдам. Баъд ҳамин як ҳамин порок мегӯям, порок, як намудаш ҳамин порок аст, ҳамун савили порок аст. Вай ҳамин хел ранги тахтай, болош ранги тахтай, дилаш кам аст. Ҳавасам карда, гуфтам, як ша бигирам, ҳамин даҳанда партум, бухӯрам да. Ҳамин хел ҳамин як ша гирифтам, ҳамин даҳанда ҳамин мондам ки вай ҳамин гарм будааст, ҳамин дар ком, ҳамин комок дар часпид. Ҳамин хел дигар ман ҳамин бовар, ҳамин хел карда, духтари ҳамун хоҳара гуфтам: «Бин, ҳамин ҳамин ду чилика монда». Ҳамин хел кашид, ҳамин хел ҳамуно гирифту неки ҳамун даҳан овла кард, ҳамин даҳан овла кард, сӯхт. Рости гап, ин воқеа аниқ шудааст, бе ягон. Ҳамин даҳан сӯхт. Дар ҳамун ҳолат тӯйдоро занг мезананд: «Салому алейкум, бародар, марака». Ман гапза наметавонам: «Ака, марака дорам». Аз ҳамин байн ҳамин як ҳафта ҳамин зубуни пасара ҳамин мешакану тавбат. Дар ҳамун даҳҷум як ҳафта ман хел мондам гапза баранда. Вақти марака меранд: «Ассалому алейкум, меҳмонони олиқадр, дӯстони азиз», хел сухан мекунад ку, ман дигар гапза наметавонам. Кадом тӯйдоре занг мезанад: «Акай Абдулло, акай Буҷухан, марака». Хай, вай гумон мекунанд ки ё моро ҳамин тӯйдоро мегӯянд ки ин бародар моро издеваться дорад, ки мазоқ дорад. Баъд Душанбе омадам. Хай, аз ман марака гузашт, ман тӯй рафта натонистам. Ҳамин дӯстӣ ба омадам, ҳамин хел фахр карда, ҳамин хел як се чор бача ҳамин мошин дафар омадан: «Ассалому алейкум». «Ваалейкум ассалом, ака, нағзин, созем, мо мухлиси шумо». «Саломат бошед, бародар азиз, ҳамин мо мухлиси шумо, мо шеф дорем, ҳамин шеф шуморо интизораш, мухлис аст, як бор автограф, яъне ки дастнавис, автограф аз шумо бигирем». Гап, ман фахр кардам, ифтихор мекунам, маро мухлисон пешвоз гирифтан. «Ака, мошин набошин». Ҳамин мошина маро савор карданд, як ай тараф, як ай тараф. Ман дар ҳамун байн ҳамин хел мондам. Ҳамин хел моро гирифтанду рафтем, тарафи политехник рафтем. Рафтем, ҳамҷо як майдонча буд, майдони ҷои футбол будааст. Ман гуфтам: «Бародари азиз, охир шефи шумо дар куҷо, хона надорад?» Гуфт: «Шеф мо ҳамин стадион ба, ҳамҷо шуморо интизор аст шефи мо». Хай, ман нафаҳмидам чӣ воқеа мешавад. Пеш ҳамин стадион рафтем, як бародар, ҳамин, бовар кунед, чени ҳамин бародари азиз буз бала, ҳамин хел шиштаган, ҳамин хел, бовар, гардан ҳамин қа. Гуфтан ки анаму шеф ҳамин кас, мухлис ашидиши мо ҳамин кас. Рафтан ки ҳамин тӯйдоро будастан, ҷамъ шудан барои ҳаким. Ман залог гирифта будам, қасамро худаги ҳамин ба қабин борш медам. Ҳамин майдончада омадам ки гуфтан, аки ози автограф аз ки автограф гирам. Як ҳамон бародар уи ҷабиё ҷабиё, ака, пула гирифти, маракара заказ бо тӯйда неомади, ака. Гуфтум, мара гуфтан, ман автограф мегирам. Ҳамин тупайдаги тупа, туп, ҳамин туп, ҳамин ҳамонҷа туп набудааст, ҳамин баскетбол ку задани кардан ки там фақат ман ҳамин рума қорда ба дараҷаи оли чи хеле ки ҳамин агарот ба мезанам, ку шапу шап ҳамин ба тон ҳасти қади задан. Гол задан. Як 10-12 ҳамин мезанан инҷа ба инҷа, ҳамин хел ба пул аги илтимос дар хоки пон садқа ман пулот агирам, мегам мода пул дар туй гузашт рафт. Як вақт ман дар беморхона Қарабола гирифтам, дар больница Қарабола ду та кормандони шӯъба кори дохил. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Акаҷон, шуморо ҷавоб овардан, шуморо ки задад? Бародар, ман худам хима задагим, бачи худ не, айби не, гап зан, не, бародар, ман гунаҳгор нестам. Ҳамин хел чӣ кардан дигар, ман сари ҳамун ҳамин чиза дар хона тамоман ман гуфтам, ҳамин намехарам, намефурам, дигар аз ин чиз истифода намебарам. Рости гап, ҳамин сабаб ҳамин шуд, бародар. Чӣ ба мегӯян, ханакӣ да фоида дорад? Не, бародар, ман ханакиш надам, гармӣ да бурдани задам, дигар ман ба ханакиш конадам, бародар азиз. Дигар дар хона. Илтимос, бародаро, ҳар тарафи илтимос, бародар, ҳамин рости гап, ҳамин воқеа шуд, сабаб ҳамин буд. Ира мо дигар ҷура нун чанаги Абдураҳмон. Ҳазор раҳмат, дар нум садқа ай худ миннатдор, ҳазор раҳмат, саломат бошед. Ман яка қадам инҷа миннатдорам, раҳмат, саломат бошед, ҳазор раҳмат. Хуҷанди бостонӣ нав сафари ҳунарӣ доштем, омадем, аяни намуди хеле доирашаклшам буд, тавлакшакл. Э, бара гум шай, ба худо худамгар надорӣ. Ё бародар, ба худо илтимос, ин Абдураҳмон ҳамин чӣ хел бача ки, раҳмат, Абдураҳмонҷон, миннатдор. Ва суҳбати худро идома хоҳем. Ман нумша нагирифтам ку. Ва мехостам атрофи тахаллуси шумо суҳбат кунем. Буҷукхан аз куҷо пайдо шуд? Чаро ягон тахаллуси тоҷикона не? Рости гап гум, бародар, ҳамин соли 2012 ҳамроҳи Илҳом Муродов як филми ана «Ошиқи ҷабрида», ҳамин филмро баровардем. Ҳамин Илҳом Муродов ҳамин гуфт ки бародар, ман шуморо бояд ном монам. Мо аз бас се кас будем. Ҳамин ном аслан аз мардуми ҳиндӣ тақлид шудааст. Ина Ҳиндустон ами Чихан, Шорухан мегӯянд. Баъд мо се кас будем, якча Патихан ном кард, якча Ҳаҷайхан ном кард. Ба гуфтанд ки ҳамин одаме дар роли асосӣ аст, главный роля, чӣ ном кунем? Ман гуфтам, бародар, ман баъд ман ҳамин Илҳом Муродов гашт, ман шуморо Буҷухан ном мекунем. Гуфтам, бародар, биё, илтимос, намешавад? Гуфт, не, Буҷухан. Мана Илҳоми Шоди Мугамбо аст, мана Дӯстмурод Шарифов бо кличка Донжуман аст, аки шумо бояд як аз. Ман гуфтам, бародар, баъд монам Буҷухан. Ин аслан аз мардуми ҳинд тақлид шудааст: Буҷухан, Шамшерхан, Немечихан. Ва чун аз Дӯстмурод Шарипов, яъне бо тахаллуси Донжуан инҷо ёдовар шудед, ва мо аз ҷое шунидем ки шумо Дӯстмуродро боре ба милиса додаед, ва мехостам ҳамин сирро ҳам ба мухлисон ошкор мекардед. Рости гапа бигӯм, ин сир як сире ҳаст ки бисёр ҳамин дар хобгоҳ зиндагӣ мекардем. Дӯстмурод Шариф бо ман ҳамкурс буд, як ҷо мо бо Дӯстмурод як ҷо хондагӣ, 5 сол донишгоҳи санъата. Баъд аз ҳамадонии Москваст ки барои мара фатир рӯй кард модарам ки бачам ҳамин чиз студент, ҳамин фатира тай караву дамондаму аз мактаб омадам. Вақте донишҷӯ аз мактаб меяд, китоби бадиҳӣ мехӯрад, нон мегирад, ҳамин нони қоқа мегирад, мехӯраду китоб мехӯрад. Ҳамин гуфтам ки ба ҳавас омадам, гуфтам ки ака, нон мехӯрам да. Ҳамин ҳамун сумкаро мебинем, дар сумка нагом нон нест. Ан ҳами қанон мондагӣ тамом, дигар нонома дуздӣ кардам. Нон доштам, тути қоқ, тути дашти ҷум доштам бисёр. Ҳамин хел дидам, талхам кафи, ин нунома дуздӣ кардан, нунои ма ку. Солҳои гуруснагӣ. Солҳои гуруснагӣ. Ҳамин омадам дар ҳамун хонаи Дӯстмурод, омадам ки дар ҳамин Дӯстмурод доштагӣ ҳамин нона, дар ҳамин нона, дар ҳамун тай ҳамин чиш мондагӣ, ҳам хеле ҳамин хел. Лабай, Абдулло, гуфтам, нонои мара ман нагирифтам. Гуфтам, бародар, илтимос, ман нагирифтам. Гуфтам, шит, рост шӯъбаи кори дохил рафтам. Дар ҳамун пушти хобгоҳ яке шӯъбача буд. Гуфтам, акай милиса. Гуфт, алейкум ассалом. Гуфтам, салом алейкум, рости гап, хонаи мара дыз аст. Гуфт, бародар, пула як чизе. Гуфтам, не, пула на чизе, нона. Э, гуфт, ту девона шидаги, айба намедонӣ? Гуфтам, э, ака, нонаи мара дызӣ кардам, ман ҳамин шавага нона не, ман мебарем гишнагида. Э, бародар, айба. Гуфтам, не. Гуфт, гумонбар. Гуфтам, аста ана Комилҷон Шариф, хай Дӯстмурод Шарифов Донжуман. Гуфт, бародар, биё, ҳамин хая ки барои нон шида нахудам. Не, гуфтам, биё. Омадан, Дӯстмурод дастгир кардан, Дӯстмурода қатъия бо ҳамроҳи Комил дастгир кардан Донжумана. Дар дастҳои ҳамин Комил, дар дастҳои Дӯстмурод ҳамин наушника бастан. Як бор Дӯстмурода бурдан. Гуфт, бародар, ман агар аз шуба барем, гуфт, калата мегирам. Як сутка Дӯстмурода бурдан, дар отдел маҳкам кардан. Баъд гуфтан, ноноша васия мекардам. Гуфтам, не, ами ранги фитери очам, ранги фитери очам ада биёрем. Баъд аз Сангтуда занг задан, Дӯстмурод гуфт, атаҷон, модарҷон, илтимос, Абдуллои хунастон мара дамалисаю даге имкон боша айму фитери очам. Баъд модари Дӯстмурод фатир пухту равон кард. Баъд Дӯстмурод гуфтам, озо як сутка Дӯстмурод дар шӯъба. Ҷош да ҷо. О, ҷош да ҷо. Баъд ноно овардан. То ҳол мана Дӯстмурод мегӯяд, ки ту одамгарӣ надорӣ, маро барои Муносибати шумо чӣ гуна аст бо дӯст? Ҳозир бисёр дӯсти беҳтарин ҳастем, рафтуомад дорем. Бисёр бачаки хоксор аст, бачаки мо рафтуомади сахт дорем. Дӯститон қавӣ намешид. Дӯстмурод бисёр бачаки нағз аст. Ман ифтихор мекунам, ки бародари ман имрӯз дар тамоми ҷо шӯҳратвар аст, ном дорад бо кличкаи Донжуан. Ман аз Дӯстмуродҷон ягон бада хафа не, вай аз ман хафа нест. Бале. Ман филм хафа нест, на? Дар чандин тӯю маъракаҳо мо мебинем, ки шумо ба ҳунармандон муроҷиат мекунед, ки мисли ман занкалон набошем. Мехостам фаҳмам, ки дар оила шумо занкалонед, ки доим шикоят мекунед. Тавшка, тавшка. Рости гап, Абдураҳмонҷон, Савсанҷа кард. Масъалаи занкалон гам, калиме кӯтоҳ шуда зеке меган. Зеке. Жб меган, ғезе. Зекеву жб ғезеро ма перевод мекунам, агар акай қадам иҷозат бида, перевод Не, перевод ма амира фаҳмидам. Ами зекеш занкалон мешавад, жбш жена большой мешавад, ғезеш ғуломи зан мешавад. Аз ами ҳар се амиё, ҳами ҳар сеш ман ҳастам. Ҳастеш, ҳаст. Кас ҳаст, тоқа нестӣ. Ҳам зекеем, ҳам ғезеем, ҳам жб. Савол накун. Салом. Аз тӯй меравед дер, соатҳои 12, 1 шаб, занатон интизор мешавад шуморо. Бале. Баъд чӣ мешавад? Баъд ҳамун 3 соате, ки дар марака вақте ман барандагӣ мекунам, бо дар хона бо ҳам 3 соат яғлинга чиқ месам, баромад мекунам, мефаҳмонам. Ва зинда бошед. Ёдовар мешавем, ки шарики барномаи мо ҳастанд ширкати дорусозии Софсавдо. Агар шумо худро фарбеҳ ё хароб кардан хоҳед, ва ё мӯи сари шумо мерезад, ва ё дар бадани худ сафедшавиро эҳсос мекунед, пас ба ширкати Софсавдо муроҷиат кунед. Боварӣ дорем, ки бемории шумо шифо хоҳад ёфт. Бинандагони азиз, суҳбати худро бо Қадами Қурбон идома хоҳем дод ва бори дигар устодро ба барнома хушомадед мегӯем. Сарбаланд бошем. Ва мехостем атрофи зиндагии пасипардагии Қадами Қурбон суҳбат карда бошем, ки оила доранд, фарзанд доранд, чанд зан доранд. Аксари ҳунармандони мо ду зан, се зан доранд, маъшуқабоз ҳастанд. Якта дорам, якта. Ва шумо фаҳмо, ки шумо зеке. Якта. Шумо илоҷ надоред. Тамоман. Фикр мекунам, Қадами Қурбон зеке нестанд. Моли рӯйхатшона биёрам, рӯйхатшона. Рӯйхати занора? Немо, ҳам шукронаи худо, хонаи обод буд, дорем, шашта фарзанд дорем. Шаш фарзанд барои мухлисон аҷиб аст донистан. Хайр, ам вақти журналист рафт, дид ба чишми худаш, не. Журналист рафт, дид? Дид, дид. Саломат бошӣ, бародар. Рафт, дид, уна шакаровкам гулакома дидем. Круто. Шакаровтон оилама дидем. Даруни ягон маҳсулот надошт? Не, уна човидим. Ҳазор раҳмат, Абдураҳмонҷон. Шакаров холис буди, чи надошт, чи надошт? Не, ай намудои шуморо баъд ба рафтан шуновра мекунем. Хӯроки дуюм. Ура таяллоӣ мекард. Чира, чира таяллоӣ мекунад, чира? Гӯшти зард. Ин тандирира. Ҳазор раҳмат, салом бош, бародар азиз. Дуруншта мисол ҳам дурун ҳам дам медози гӯшт пушта. Як рӯз омода мекунӣ, на, акай Абдуллоро даъват мекунӣ. О, ҳамо донукош ҳам мегирӣ, на. Дили ҷигар дорӣ, дили ҷигар дорӣ, як рӯз як обед файрод кун, Абдураҳмона даъват мекунад, ҳамин тамоми ин бародаре, ки дар омодаи хидмат ҳастанд, оператори беҳтарин дараҷа омодаи хидмат, амира бародарам даъват мекунӣ. Гапи мара гӯш кун, гапи мара гӯш кун, гапи мара гӯш кун. Ана бародара даъват мекунӣ, ина бародар Нурикҷона даъват мекунӣ, ана ба насибшам мехӯрӣ. Мардак гори башкунӣ шумо, агар ҳамин ташкилӣ куна, ҳамун чиза бирёниш куна, ман мардак гори мехӯрам. Ба дараҷааш мекунам, ки нами дигар нами айхимонда бисёр мехӯрам. Мура ҷура меёрам, на тек калим шав, тиқ пахта хӯрдан ша намедони охо. Тари қилпушаш мекунӣ, ҳамиди запчастҳо шастиман мекунӣ, даранашта любой продуктара мезанӣ. Э, биё, бародар, гумш кун, қилфа киш мекунӣ, тари чи да мепечуниш, лахча алов да тай аловш мекунӣ, полностью маҳкам мекунӣ, ранги варенӣ мешавад. Хоб, атрофи Қайла ур мешавад. Мезани ана баъд каду та. Э, гомуш ки бародар ман рафтам. Ҳазор бинандагони муҳтарам, ин барномаи мо саломат бошед. Не, аба чап шай ман сарис на мерам. Аммо кадура бихӯрем баъд. Бебахти бародар азиз. Не, тандирӣ, тандирӣ охе. Тандирӣ. Мехӯремаш, баъд мерем. Набера дорем? Шукрона Худо, ду та набера дорам. Ду тайгаш рада. Яъне як зан доред, ду зан надоред? Не, оли. Хая тайгам тин охе. Як тайга. Ай дӯстон бия. Э, Қадамҷони, фикри зани дигар ман накард дига бародар. Чун шумо машҳур ҳастед, ба шумо бисёр занг мезананд духтарон, занҳо. Не, ма дар ягон занак панак занг намезананд. Киё занг мезананд бештар? Кампиро. Продукта занг. Бархидо кампиро занг. Ассалому алайкум, Қадами Қурбонӣ. О, моман, ай дало водат бомбарам, эй Қадамҷоне. 90% мухлисои Қадам Қурбон кампиро зангиш мезананд. Мусфидам занг мезананд. Ассалому алайкум, ай дало водат бомбарам. Рост дигам намедонам тоқима тай сал кардам. Қади кампиро телевизор омадем ки Қадами Қурбон малика кушти бобо та. Ам хеле буд. Ман медонам воқеан мусфидо кампиро зангиш мезананд. Ана мана духтаро занг мезананд. Чун дар кӯча, дар махсусан дар кӯчаҳои Душанбе мегардед, мухлисон анамун таронаҳои шуморо малика кушти бобота гуфта ё мино ё сари поворот аст, Миноҷону Мираю муроҷиат мекунанд. Мандалагу. Мандалагу, туғути ғут. Худро чӣ гуна эҳсос мекунед? Ман хушбахт, беҳтарин одами дунё ҳис мекунам. Шуморо мешиносам. Бале, бале. Ана ҳамин мандалагу, туғути ғут, ин чӣ гуна пайдо шуд идея ба сари шумо ки имрӯз то ҳол мо нашунида будам ҳамин калима? Ана, ана дидӣ, одамои мо бисёраш суханои лаҳҷавиро ҳам сарлавҳаша ман бо ҳам гап мезанам, мефаҳмонам. Ман дар бораи ҳамин калимаи ғути ғути мандалагут ман як ман забони дебочӣ ҳастам, ман филолог ҳастам, филолог ҳастам. Ҳамин калимаи ғути ғути мандалагут рост дигар мардуми мо бовар кунед, ҳаминро вақти суруда гӯш кардан намефаҳманд. Ана ки муҷи муҷи муҷид ки мео мандалагут. Рост дигар мо якду бародар доштем, аз мардуми Дарвоз ҳамун тарафҳо буданд. Вақте ки меҳмон шидан, бародар Қадамҷон, хай сухан кунем, гап занем хусавод. Вақте меҳмон шидан, ман гуфтам бародар, мо ҳамун Дарвозда будем. Ҳамун модарам кас ман гуфт салом алейкум, гуфтам ва алейкум ассалом. Ту ман ай ҳамун Тоҷикистон, ай ҳамин мардуми Тоҷикистон, ҳамин мо Дарвоз тамошо омадем. Гуфт бачаяҷон, муҷи муҷид кунем, мандалагутат кунем. И ҳамкурсои мо хандиданд, гуфтанд муҷи муҷи чия мандалагут чи? Муҷи муҷи ҳамун шакаробу қурутова, и таоми беҳтарина. Ҳамун мардум ба ҳамун лафз муҷ муҷи муҷид кунам ё мандалагутат кунам. Ҳамин муҷ муҷи мандалагут ина ки шакаробу қурутов мешавад, ки ҳамура модари азиз чакаву пиёзу помидор ҳамин хел. Баъд мардуми мо инро ба худ ҳар хел гапҳо чӣ карданд. Агар аслан муҷи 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 мандалагут ин шакаробу қурутова, ин таоми миллии беҳтарини мо аст, ки дар тамоми ҷо ҳамин мардуми мо шакаробу қурутова ман нағз мебинам. Шахсан ман худам шакаробу қурутова нағз мебинам. Марҳамат, Қадамҷон, бо шумо гап занем. Ва Қадами Қурбон, имрӯз шумо дар Душанбе зиндагӣ мекунед ё ин ки дар деҳаи Шамсиддини Шоҳин? Ман дар деҳаи Шамсиддини Шоҳин зиндагӣ мекунам. Душанбе зуд зуд меоед? Хай, Душанбе ҳам хеле Алло мегӯям. Маракаши хизмат ина хел шумо даъват кардем, хестем, бу мегардем, мерем бу ҳам. Мо гуфтем ки агар ки шумо даъвати моро қабул накунед, наоед, мо худамон ба хонаи шумо меравем. Биёин, мо дарвоза надорем. Ва аз рӯи овозаҳо гӯё ки кадом мухлисатон ба шумо дар Душанбе ҳам мошину ҳам хона тӯҳфа кардааст. Оё ин овоза ҳақиқат дорад? Эй, тари мешид ки мо барномаро сари мегзарондем. Яъне ин овоза дурӯғ аст? Наскиш надодагӣ нестам. Ҷураба ким нахарда. Не, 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 ягон майда. Ягон мухлис. Ва комиш ки харида боша, бия бигӯ ки о ман мухлисам. Яъне ин овозаҳо ҳақиқат надоранд. Шумо дар Душанбе хона нахаридед, мошин мошин доред худатон? Ман чизе ки кардагим дар зиндагӣ ана ба меҳнати ҳалол хизмат кардам, мардак ягай дай додай рафтам, зиндагима чӣ кардагим. Чеш бурдам. Итари не интернет корш кардам, не ютуб, не канал. Ва чун сухан дар бораи ютуб рафт, имрӯз мо мебинем ки дар тамоми сомонаҳои иҷтимоӣ саҳифаи Қадами Қурбон аст. Ман хато накунам, зиёда аз 50-100 саҳифа аст, ҳам дар фейсбук, ҳам инстаграм, ҳам ютуб ва дигар дигар. Мехостам атрофи ҳамин як бори дигар ба мухлисони худ фаҳмонед, ки шумо дар ҳақиқат дар ҳамин сомонаҳо ҳастед, худатон кор мекунед ё ин ки оно Мухлисони шумо ҳастанд. Рости гап, хайна хитон медонем, бо мефаҳмен интернет исусана. Ман надорам амтари, ба яд шая рӯз аму ҷиян ма гуфтум, ки амтари чи кувам, интернета бифаҳм, интернет, инстаграма чи Инстаграм. Қадам қирмон ба гуфтум, ку номроша телефон ки кум, қачи гап занам. Алло, гуфтум, соде наде, шумо кин? Гум, мо Қадам Қирбон. Гуфтум, чандум Қадам Қирбонита? Қадам Қирбон маем. Гуфтум, ку дагҷое биёя бибинамт. Хеле э ма ҷиянашам. Ма гуфтум, ком ҷиянаши? Хай, бугу, мам Қадам Қирбон маем, биё, хай бибинамт. Телефона киш, дига сад маротиба занг мезанам, намегирад. Хай ки. Яъне ки дар ин сомонаҳо худи шумо нестед? Не, ягон шунамо нест. Имрӯз ҳунармандон аз Ютуб бениҳоят маблағи хуб кор мекунанд. Бале, рости гап. Баъзе ҳунармандон соҳиби Ман мо хона хеле шуданд. Канал надорем, дига ҳама канал дорам. Э, ҳамин имтиҳонон, рӯатиҷон. Ҳолате шудааст, ки дар ягон тӯй, маърака бо ягон мухлис ё бо тӯйдор ҷангу ҷанҷол шуда бошад байни шумо ва онҳо? Э, не, якма як ҷош намерем, як тӯйда рафтем. Ҳаҷ хеле ҳам ком тӯй ки мо мерем, маърака мерем, як талпай одам бисёр. Яде чума қошош рӯз каши, яч мега най байда, яч мега нав байда. Хай, ма баъзм кесам маърака. Аз ин шабухони вайш мезанад, аз ин. Баъзм ҷош та яма харарушника кашдим, гуфтум, гӯш кунем, микрофон қа. Мебахшем, гуфтум, ма DVD нестам, гуфтум, ята матад мекунӣ, ята след мекунӣ, ята пауза мекунӣ. Тӯйдора гуфтум, биё маърака та соҳибе ки оз намҷа лазер месӯза, тӯй бесӯ. Ё стопш мекунӣ. Свет мемонад. Бесӯ мемонад. Ва сафарҳои ҳунарӣ доштед? Доштем ку, хай. Ба кадом давлатҳо сафар кардед? Давлати Русия, Москва рафтем, бо авҷа ана мероҷи нахри шведа, бо Питер рафтем. Шаҳрҳои Маротиба Русия. Бо сем карата омадем, ана Украина. Ӯзбекистон. Ӯзбекистон рафтем. рафтем, а? Аз Озарбойҷон ба ман занг зада буданд ва наздики як сол мешавад, дар хотиртон бошад, ман ба шумо занг зада будам, ки як ҳунарманд мехост, ки дар як ролики рекламавӣ шумо иштирок кунед. Он вақтҳо шумо паспорти хориҷӣ, Надоштем. шиносномаи хориҷӣ надоштед ва рафта Анамҷо натавонистед. сахт таклиф кард буд, чи раиси фарҳангаш буд. Раиси фарҳанги ҳамун Озарбойҷон буд, ки Муддати як ҳафта ба ман занг зад, илтимос Бисёр кард. мухлисо дар Озарбойҷон Қадами Қурбон бениҳоят. Ман рост дигам, саҳифаи ҳамин Фейсбук дорам. Бе ягон мамония, бе ягон чи. Баъд ҳамин мардуми Озарбойҷон, ман рост дига бигӯм, дар узви оилаи мо як кас, як шахсият дорем, ки забони озарбойҷонро мефаҳмад. Хеле махфӣ аст. Вақте ки мо суҳбат кардем, ҳамун бародари гуфтагӣ, ки аз фарҳанг буд, ки мо бисёртар мухлиси ҳамин Қадам ҳастем, мехоҳем, ки Озарбойҷонро биёяд, бо мо ҳамкорӣ кунад. Не, Ман худи анаму Фейсбук чи наму мебараку. Инстаграм. Инстаграма як духтарак, ҳамун якум соле ки ман баромадем ку инстаграма, анамун духтарак пеш мебурда, ҳамин қассоб. Ҳамун кофта кофта ахири мара таи телефон қад дида гап задем, ҳамиди. Имо. О. Имо хати. Таи дида гап задем, хечам нишон дод, оилашу нишон дод. Гуфт, ки ман, гуфт, айсун сер шидам, гуфт, та бихе биё ба ҳам чира. Озарбойҷона бисёр таклиф сахт шуда. Мегирам, аэропорта мегирам, спичкаи тилло, дастмонаи тилло, намечи. Тӯҳфаҳои бисёр гирифтагӣ. Барои ту гирифтагӣ, ман хеле мекунам, зиёфат мекунам, меҳмондорӣ мекунам, коде чиам тари ҳамун чита метам, боқиша дальше худат, короче, пеш бар. Аммо мутаассифона ҳамун ҳолат Барои чӣ нарафтед? Надошт, паспорти хориҷӣ надошт, рости. Шиносномаи хориҷӣ надошт. Баъдан Вақт кам гирифтед, буд. рафтед. Не, баъд. Ба Россия рафтед, ба Ӯзбекистон рафтед, мухлисон шуморо чӣ гуна қабул карданд? Аҷиб буд, бовар кун, ба дараҷаи ҳурматам кан, ки ай хонаи худмон да уҷа зад. Аз рӯи Як баъзе як чиза давед омад, бахшиш ба Абдураҳмонҷон, як ҷо рафтед, як ба мисли ҳамин худо нақл карда, ранги анекдот боре. Як ҷо рафтем, гуфтем, ҷои шитан ман наёфтам. Ама нақл мекардед, ҳамин 3 соат. Аз ҳурмати эҳтироми зиёд, а? Ҳамонро нақл кунед. Ҳурмати бисёри мумкин, ки дига ай ҷои ҳурмати бисёра ҷои шитан рафтан, қачиқ фиргаштем, бо гаштем. Не ки ҷои шитан набуд, 3 соат. Ха, ки дига ку. 3 соат чӣ қисадан ҷои шитан набудад. Ман. Аз қадами Қурбон хоҳиш мекунем, ки баҳри мухлисон чор мисра як суруд замзама кунанд, боз суҳбати худро идома медиҳем. Чор мисра аз ягон таронаатон. Марҳамат, марҳамат. Биё дарвоз мерем, Абдалло ҷон, биё ҳамбоз мерем, Абдалло ҷон. Райчагам ҳама ҷош кандагиай, ба Шӯробод мерем, Абдалло. Саломат бошед. Олира мо ин суруда насиб кара, ба қариби клипша мебурорем. Яъне ҳанӯз пешниҳоди мухлисон дим нашуда? Сеансшао. Дуюм қисмат. Як қисмати димша. Бинандагони азиз, суҳбати худро бо Абдуллои Тоҳирӣ бо тахаллуси Буҷухан идома медиҳем ва аз акаи Буҷухан, агар хафа нашаванд, шумо хафа намешавед? Не, ягон майда ҷой, ҳама гапҳоро гуфтем дига, ҷои мехоҳем, ки аз ҳама хотироти аҷиби худро, ки дар тӯй гузарондааст, ба мухлисон нақл кунанд. Дар хотироте, ки ҳеҷ аз ёди шумо намеравад. Рости гап, ин хотиротро ба ман 2 рӯз пеш ҳамун ноҳияи Восида будам, дар хонаи Иломуродов, Наимҷони Сайдалӣ суҳбат кардем. Наимҷон гуфт: «Бародар, ман як гапро шунавидам, як хотирот аз шумо». Гуфтем: «Чӣ хотирот?» Шумо ҳамун гуфтем, ҷое ки як маърака рафтем, шумо баранда будед, чӣ ҳодиса шуд, амиро нақл. Ва рости дигар гуфтам: «Наимҷон, агар насиб бошад, дар барнома амиро мегӯям». Ноҳия Фархур дар тӯй мешавад. Ҳамун ҳофиз Самандар Кенҷаев бо бародар Шокимшо Кенҷаев дар ҳамун тарабхонаи оши як ба як мегӯянд, даъват кардан, гуфтан: «Акай Абдулло, тӯй маърака». Ман дар Душанбе зиндагӣ мекунам, аз ҳамин ҷо дар як мошин шиштам, гуфтам: «Ака, Фархор». Ҳамин форма пӯшидаги, сари форма, галстук, мана блокнот, ҳама ҳамин. Рафтам, рост ки намози шом гузаштааст, офизои як ду, як ду, як ду, ҳамин тӯйдор дар ҳамун бари тарабхона истодагӣ, хеле як марди ҳамин хел қадбаланд, ҳамин хел, ҳамин хел кадаги. Яке ман фар омадам, аз мошин фар омадам, ҳамун тӯйдор гуфт: «Салом алейкум». Ту: «Ваалейкум ассалом». Ҳамин рост дигар тӯйдор ранг гурӯш, ҳамин ким чихе шуд. «Марҳамат, марҳамат». Гуфтам: «Ҳамин тӯйхона ҳамиҷа, тӯйхона ҳамиҷа?» Гуфтан: «Ҳофизо ку?» Гуфтан: «Ҳофизо». Гуфтам: «Я пеш ҳофизо барам». «Не, не, не, барод, илтимос, не». Гуфтам: «Ман ҳофизоро бояд бибинам». «Не, не, мумкин нест, акаҷон, шумо иҷа марҳамат бишинед». Гуфтам: «Ман ҳунармандоро бояд бинам, охи ман айра дур омадам, ман ҳамин нав ака мегӯям, ки ман баранда ҳастам, ки вай дигар мара гапза немонад». «Не, не, акаҷон, марҳамат кин». Шунондан як ташкили батои масҷид, ҳамин гӯшти мурғ овардан, ҳамин, бовар кунед, хай, тамоми нӯшокиҳо. Ҳамин тӯйдор мегӯяд: «Бародари азиз, ба хотир ака, хай, ҳамин гирифтем, ҳамин гӯшту тамом». Мегӯм: «Ман тӯйдор ҳофизоро бинам». Мега: «Не, бародар». Ҳамин мебарад аз кисааш ҳамин 500 сум ҷибаки ман: «Ака, ҳамин сума бигир, ҳофизоро набин». «Э, бародар, охи ман, не, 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 илтимос, ака, ҳамин маъракаамро вайрон накун, ака, ман ҳунармандоро бояд бинам». Ҳамин ном мехел: «Не, не, бародар». Бародарашо дод: «Ман амаки шабачаям». Мебурад бо ҳамин 500 ҷиба гира, аллакай 1000 сум дар киса ҳаста. Дигар ман ҳамин хурсандӣ, ҳамин эхудо, ҳамин ставкаи барандагӣ ман 400-500 сомон аст, аллакай дар киса 1000 сомон аст. Мехезам: «Не, не, не, не». Яке баъд гуфтам: «Илтимос, ман як бор ҳамин ҳофизоро бинам». Рафтам, ки ҳамин адур ҳамин ҳофиз ба сари мара ҳит бур: «Ту худозада дер кардӣ, гумша, тез биё». Тӯдор дид, ҳайрон шид, рафт сини ҳофиз, гуфт: «Э, бародар, ҳамин бародаре ки ҳамин хел галстук дорад, ҳамин бачаак ман папка дорад, кия ҳамин?» Гуфт: «И баранда май, рости гап, ай тур дер кардем, бояд сар кунам, кияи?» Гуфт: «Баранда». «Э, — гуфт, — ман ина хеле ай танзим кардам, гумша, худозадара бурм, дар онҷа ташкилиш кардам, сум шудам, кияи?» Гуфтам: «Не, баранда ме, ба худо, фарёд ки дер кард». «Э, бирек иҷа, бирек, гумша, ки бародари азиз». Ман гуфтам: «На, мехостам ки гум барандаи марака аст, намонди мара худ мара дро ташкилӣ кардем, сум додем». «Э, — гуфт, — гумша, худаи дев наиче, ман ира хеле танзим кардем, худи ташкилӣ, пешвоз, маблағ, хай». Маракара то охира гузарондам, китай ларза дар тана. Ахири маракара гуфтам: «Ози пулдор ака тӯйдор мегира». Тӯйдор гуфт ки: «Насибат ки на оши шава, ҳамин ман шуморо дидам, хеле кам танзимен, бовар ки дек пега ҳамаро бела кардам, ҳамин чизе ки дар қонуну қоида буд, ҳамин чи хеле ки мо ғуломи қонун ҳастем, ҳамин 3 соат маракама давом додам, ҳамин шуморо дидам, ман ҳамин танзим аллакай дар дили ман дар омад, хуб шуд ки омадем маракаи ман». 1000 сум кор кардем, 400 сум аз Самандар Кенҷа, 1400 сум. Пулоро нагирифтан? Пулоро не, ба худо нагирифтан, ба худо. Вай мардак тарсид, бечора, ранг арақш кард, ранг гурӯш пур ки бисёр бисёр иҷоза экономи сахт карданд. Ва тоқи даридаву ҷелаки дарида дар саҳнаҳо шумо истифода мебаред, барои чӣ? Рости гап, ҳамин тоқи дарида, ҷелак дарида аз ҳамун филми «Ошиқи ҷабрида» 2012 буд. То ҳоло истифода мебаред? То ҳол истифода мебарам. Маро аз ҳамун тоқи, аз ҳамун ҷелак мешиносам. Ва дар охир аз ҳунарманд Қадами Қурбон хоҳиш мекунем, ки ҳамун суруди «Ғути ғутро» чор мисра замзама мекунанд. Барномаи худро бо ана ҳамин суруд ҷамъбаст хоҳем кард. Марҳамат. Абдуллои Тоҳирӣ нақши навозандаро мебозад. Ай, ғути ғутат мекунам, мандала ғутат мекунам, шакаробат мекунам, қурутобат мекунам, духта, агар пешам биё, ба дидаҳом ҷод мекунам, духта, агар пешам биё, ба дидаҳу чид мекунам. Борун борид. Ана сарам хори. Ҳе, гишна шидам. Нами қануну форид. Ҳе, гишна шидам. Камтарак нуну. Ба худо, серьёзно, гишна шидам. Камтарак кадум. Э, бре, ба худо. Ва таманниёти шумо дар охир ба ҳама мухлисон, бинандагони барномаи «Чеҳраи ошино»? Ман таманно мекунам, ки бигзор, ки тамоми мардуми Тоҷикистон бигзор, ки ҳамеша обод бошанд, сарбаланд бошанд, ватани мо тинҷиву осуда бошад. Имрӯз ки дар тамоми рӯи дунё, яъне ки мо 29 солгарди истиқлолро ҷашн мегирем, бигзор Тоҷикистони мо обод бошад, сарбаланд бошанд, тамоми ҳунармандо ҳамеша сарбаланд бошанд. Ва дар охир гуфтани ҳастам, ки ҳамун ба хотири устоди азизи бузургворам, ки шодравон Баҳроми Ғафурӣ, бигзор ҷояш ҷаннат бошад, беҳтарин ҳунарманд буд, дуогӯи ҳамон ҳунарманд ҳастем, Баҳромҷони Ғафурӣ. Ва таманниёти Қадами Қурбон ба мухлисон ва барномаи? Ҳама пешакӣ на байнда гуфтамаш, дига акаи мардак ҳамаша гуфт, дига хобш намонд. Шумо ҳам дар таманниёти ман акаи Абдулло қуш. Ман қораи ами продуктада кадуда қуш барои ширинӣ дорада, кадуда қуш. Бале, ва бори дигар меҳмононро ба студия, ба барномаи «Чеҳраи ошино» хушомадид мегӯем. То барномаҳои баъдӣ сарбаланду пирӯз бошед. Зинда бошед. Саломат сарбаланд бошед. бошед, хонавод бошед. Обод бошед.